Сергей Шниякин, як ҷавони рус дар фитнес-клуби X-Fit шаҳри Душанбе рӯзи 29 декабр ҷон бохтааст. Тибқи иттилои мавҷуда, маъмурияти фитнес-клуб дар шарҳи марги донишҷӯ изҳор доштааст, ки марҳум аснои шиноварӣ ғарқ шуда аз ҳаёт маҳрум гаштааст, вале модараш, ки пас аз дарёфт кардани хабари марги ягона фарзандаш аз Русия ба Тоҷикистон омадааст, ба иддаои кормандони X-Fit бовар надорад ва бар ин аст, ки асли ин воқеаро мехоҳанд аз ӯ пинҳон кунанд. Дар ин баробар Зули Раҳматова, яке аз фаъолони ҷамъиятӣ ва намояндаи гурӯҳи Нури Фирдавс, дар саҳифаи фейсбуки худ муроҷиати модари Сергей Шниякинро ба раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ нашр намудааст. Модари Сергей Шниякин изҳор доштааст, ки ба Рустами Эмомалӣ ҳамчун як шахси одил муроҷиат мекунад, зеро новобаста аз серкории худ мушкилу ғами мардумро нодида намегирад. Гуфта мешавад, ки Сергей Шниякин ҳамроҳ бо модаркалони худ зиндагӣ мекард. ӯ хати форсӣ ва арабиро балад буда, дар чорабиниҳои варзишии ҷумҳуриявӣ низ борҳо иштирок кардааст.